садҳо зиндонӣ дар тоҷикистон ба дарсҳои кафшеру дуредгарӣ ҷалб шуда дар шароити маҳбас ҳунар ва касберо меомӯзанд. Баъди тарки зиндон кардани онҳо дар озодӣ барояшон нон медиҳад. рӯзи 7 май дар муассисаи ислоҳии шаҳри Ёвон маросими оғози давраи омӯзишии ҳунарҳои кафшеру дуредгарӣ баргузор шуд. лоиҳаи ҳимояи ҳуқуқҳои маҳкумшудагон ва шахсони аз маҳбас озодшуда дар Тоҷикистон, ки бо пуштибонии Иттиҳодияи Аврупо ва Вазорати Федералии Олмон оид ба рушд ва ҳамкориҳои иқтисодӣ маблағгузорӣ мешавад, бо ширкати сафири Олмон дар Тоҷикистон Найтхарт Хьёфервисинг, раҳбари минтақавии WVV International дар Осиёи марказӣ Леван Квачадзе ва раҳбарияти маҳбасҳои Тоҷикистон аз ҷумла Иззатло Шарифзода, муовини вазири адлияи кишвар баргузор гардид. барои баргузории дарсҳои омӯзишӣ дар зиндони Ёвон синфхона ва коргоҳҳо таъмир шуда, бо лавозимоти муосир муҷаҳҳаз шуданд. дар ҷараёни ин маросим дипломатҳои аврупоӣ тавонистанд ба таври ғайрирасмӣ бо чанд зиндонӣ ҳам суҳбат кунанд. муаллифи ин лоиҳа созмони WVV International мегӯяд, ки лоиҳаи омӯзиши ҳунарҳои сохтмонӣ 2 сол идома карда, бар асоси он 450 маҳкумшуда дар муассисаҳои ислоҳии рақами 38 дар шаҳри Норак ва 36 дар шаҳри Ёвон, инчунин 800 нафар собиқ маҳкумшудаҳо дар 10 шаҳру навоҳии кишвар таълим дода мешаванд. муаллифон умед доранд, ки ҳунарҳои мазкур дар барқарории иҷтимоии зиндониҳо ва ҳам ихтисоси касбу шуғли муайян дар оянда барояшон кӯмак мекунад. умеди аслии онҳо ин аст, ки баъди баромадани зиндониҳо ба озодӣ аз рӯи касби худ метавонанд рӯзӣ ёфта ба зиндагии осоиштаву бидуни ҷиноят рӯ биёранд. Нурулло Бекназаров, як масъули муассисаи ислоҳии ноҳияи Ёвон, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ рӯзи 7 май гуфт, ки дар гузашта мардони маҳкумшуда ба зиндон барои мактабҳои миёна мизу курсӣ месохтанд. вай гуфт, як бартарии курсҳои нави омӯзишии зиндониҳо ин аст, ки бо таҷҳизоти наву замонавӣ кор мекунанд. як масъули дигари зиндонҳо гуфт, баъд аз худ кардани ҳунарҳо зиндониҳо метавонанд дар ҷараёни кор амру фармоиши муштариёнро иҷро кунанд ва даромад аз кори анҷомдодаи онҳо барои харҷи онҳо дар зиндон масраф мешавад. дар муассисаҳои ислоҳиву зиндонҳои Тоҷикистон, ки шуморашон ба 18 адад мерасад, бино ба омори соли 2016 12 000 нафар нигаҳдорӣ мешуд. дар гузашта мақомот мегуфтанд, ки барои мардони зиндонӣ ташкили кор дар дохили зиндон як мушкил аст ва вобаста аз имкониятҳои махсус су маблағгузорӣ, маҳбусон ба истеҳсоли коғази ташноб, хижрезӣ, сандуқсозӣ ва корҳои кишоварзӣ машғуланд. дар фурсати фориғ аз кор имкони китобхонӣ ҳам доранд.